Ассалому алайкум, духтарако, ҳама каса хубе, назен. Духтаро, мағозаи Нурия омадем. Ҳафтум дарвоза буда, ҳафтум дарвоза ина, духтарако, чорум қаторай, аз тарафи дасти рост меша медароен, мебинен якум, дуюм, сеюм магазин, магазин Нурия. Грандиозный акция кардагия, духтаро. Ини халато чандиян? Халатои нигоҳ кунед, духтаро, чӣ хел хушрӯ, 200 сомон. Куртора дидаесудаен, чӣ хел фасонон, ҳамаш 250, новинкаам бо, духтаро, 250 сомон. Курткора хушрӯ гишана бинем, бори Гуанжу, качество бомбай, 200 сомонӣ. 400 сомон будан, 350 будан, ҳозир бошад 200 сомон кардагиян. Баъд аҷа, духтаракони, курто ҳаста, ира бинен, хушрӯ гишона, аҷоибот, фасон, 250 гуфтена, 250 сомон, духтарако, ина 250 сомон. На киртора хушрӯгиша бинен, сер санга, 250 сомон. Жемпирои 400 сомонам 200 сомон кардагиян. Ина жемпир 200 сомон, курта 250 сомон, курта 250 сом, бо жемпир 250, ҳамаш якумсор, бамбукои королевский якумсор. Духтарако, курткора хушрӯгишора бинен, дутарафа 200 сомон шудаги. Ихари акция ягон ҷо дона набуд, якум боре, аҷоиб хушрӯ. Ина ёш чандиян? Ина, духтарако, грандиозный акция, 200 сомон куртка, куртам, куртаам, курткаам 200 сомон. Духтарако, иш чанда? Ина, духтаро, 450 сомон абая Версачи королевский, бамбукора 200 сомон кардагиан. Жемпирои боло чанда? 150 сомон. Духтарако, жемпиро диден, хушрӯгишона. Баъд, духтаракони, дувойкорам кам мондагия, касе успеть кард, 350 буд, ҳозир бошад 250 сомон шудагиай. Ина расцветкош сиёҳ, бежевый дорад, хулоса дута расцветка ҳай, 250 сомон. Баъд ни двойкошон ҳаста, духтаро, иам турецкий Прадо меган, иёрам 250 сомон, се чор расцветка дорад. Жемпирои болошон отдельно 250 сомон. Баъд новогодний киртачо дора, иё чандия? 80 сомон, духтарако, киртачоакои новогодний, аҷоибот, хушрӯ. Даҷа, духтаро, бо як акция дигар, либосҳои кӯдаконада. Пешина мағозашон кӯдакона будак, ҳозир боша ҳамвора остаткошонро фурӯхтаистанд. Чандиу чандия? Нархҳои нестанд дар ҷаҳон, распродажа, ду дона мехарӣ, якта тӯҳфа гуфтагия, сеюмаш тӯҳфа ҳай. Ҳозир даҷа ай чанд сум то чанд сумай? Ай 20 сомон то 250 сомона либосакҳои детскийшонай. Масалан, анами тройкача чанд сомонай? Ина 50 сомон, духтаро, диден, 100 сомон тройкача. Брижош 20 сум, 25 сум, 30 сум, ҳар хелай. Ёш чанде? На 150 сомон курткачо, духтаро, диден, аҷоибот, хушрӯай. Мегум, нархҳои нестанд дар ҷаҳон. Ира бинен, хушрӯгишона, духтаро, аҷоибот, арзон, скидкаҳай, успеть кунен. Доставкаам дора Нурия, духтаро, ман суроғаро фаҳмондам, метавонем биёен, айрӯи суроға заказ вай кунен, харидорӣ кунен ё ки заказ кунен, доставкаам низ равон мекунам.